дар намоишгоҳи маъруфи Артек Ҳауси шаҳри Ню-Йорк, намоишгоҳи рақамӣ таҳти унвони риштаҳои анъанаҳо ҷашни мероси фарҳангии Тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хоси тоҷикона роҳандозӣ гардид. маконе дар маркази шаҳри Ню-Йорк дар ин рӯз фазои тоҷикона дошту меҳмононро ба оғӯши меҳмоннавози тоҷикона фаро мегирифт. Ин даргоҳро ҳанӯз аз даромадгоҳ дарвозаи кандакории бузург оро медод, ки он на танҳо як элементи ороишӣ, балки рамзи фарҳанги миллии тоҷикон мебошад. меҳмононро, ки намояндаҳои кишварҳои узви Созмони Милали Муттаҳид буданд, самимона бо риояи анъанаҳои неки ниёгон духтарони тоҷик дар тан либосҳои чакану атлас истиқбол мегирифтанд. роҳравҳои намоишгоҳ бо чодару зардузиҳо, гулдузию матоъҳои рангини чакану атлас оро дода шуда, ҳар як элемент нишонаи мероси фарҳангӣ ва маънавии халқи тоҷик, эътимод ва эҳтиром ба анъанаҳои гузаштагонро инъикос мекунад. Таджикистан – одна из первых стран в мире приняла вызов разговаривать с миром языком искусства, языком музыки, языком творчества. И каждому гостю, который присутствовал на мероприятии, дать возможность ощутить гостеприимство Таджикистана, теплоту, очень вкусную еду. Также технологии, которые в этом проекте присутствовали 80%, потому что через диджитал, через футуризм мы дали возможность каждому зрителю прочувствовать, что страна идет вперед. Страна открыта для всего мирового сообщества. намоишгоҳи мазкур дар шакли лоиҳаи интерактивӣ омода шуда аз утоқҳои алоҳида иборат мебошад. утоқи якум ба мавзӯи чакан бахшида шуда, дар он либосҳои дастдӯзии тарроҳи тоҷик Хуршед Сатторов ба намоиш гузошта шуданд. чакан навъе аз ҳунарҳои мардумӣ мебошад, ки таърихи қадимӣ дошта, ба зиндагӣ, урфу одат ва олами маънавии халқи тоҷик алоқамандии зич дорад. истиқлоли давлатӣ бори дигар ба мардуми тоҷик имкон дод, ки аз қадимӣ будани давлату миллати хеш дар арсаи ҷаҳонӣ дарак диҳанд. бо иқдоми наҷиби пешвои муаззами миллат дар ҷаласаи 16-уми кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО, номинаи чакан ҳунари гулдузӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон расман ба феҳристи мероси фарҳанги ғайримоддии башарият ворид гардид, ки мояи ифтихори мардуми сарбаланду фарҳангсолори тоҷик мебошад. маҳз баргузории чунин чорабиниҳои фарҳангӣ, тарғиботию ташвиқотӣ ба баланд бардоштани мақому манзалати либоси миллӣ, арҷ гузоштан ба анъанаҳои либоспӯшии тоҷикона, равнақ бахшидани фарҳанги истифода ва ба бар намудани чакан ва дигар либосҳои гулдузӣ ва дастбоф, суръати тоза бахшидан ба раванди истеҳсоли матоъҳои гуногуни баландсифати миллӣ аз қабили чакану чакандузӣ, сӯзанидузиву гулдузӣ, попурдузӣ, читгарӣ, атласу адрасбофӣ, духтани тоқиву ҷуздон ва дигар намудҳои чеварӣ, густариши фаъолияти ҳунармандон, тарроҳону чеварон, сӯзанидузону чакандузон, қаламкашону наққошон ҳамзамон муаррифии онҳо ба хориҷиён мусоидат менамояд. дар яке аз баромадҳояшон ҷаноби олитоҷик солори муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баромад карда гуфта буданд, ки сарзамини Тоҷикистон гавҳару ҷавҳарҳо зиёд дорад, вале гавҳару ҷавҳарҳои асосияш мардуми банангу баномусаш ҳаст, ки мо имрӯз ҳамин ҷаба ҷамъ шудем, ҳама мардуми банангу номус, ки ҳар яктамон дар фарҳангу дар саноату дар тибу дар маорифу дар адаб варзиш, мана мебинед, ки варзишамон то куҷо биромад. ман гумон мекунам, ки ана ҳамин мардуми банангу номус имрӯз инҷа ҷамъ омадан Тоҷикистонро дар тоҷи Тоҷикистон чандин гавҳарҳо аз нав дурахшид. ман орзу мекунам, ки ин пайраҳаҳои мо тез зиёд шавад, дигар тарроҳони либосам ҳаминҷо омада тавонанд, дигар ҳунармандо, дигар санъаткоро омада тавонанд дар фестивалҳои байналмилалии ин диёр иштирок кунанд, то ин ки Тоҷикистонро боз дигаргуна маорифӣ кунанд.
утоқи дигари намоишгоҳ ба мавзӯи нақшу нигор бахшида шуд ки бо истифода аз онҳо композитсияҳои мунаққаши равшану хос, гулдузиҳо, кандакории нозуку нафис ва наққошии рӯи чӯб, сикказании моҳиронаи рӯи оҳан, ҷавоҳирот ва кулолгарии махсус бо рангҳои мафтункунанда омода мешаванд ва қиссаву ривоёти рангинро нисбат ба ҳаёти халқ, таърих ва фарҳанги он мерос гузоштаанд. ҳамзамон дар яке аз гӯшаҳои Артек Ҳаус намоиши дастархони идонаи тоҷикӣ ташкил карда шуд. дар дастархон сабзавоту меваҷоти тару тоза, меваҳои хушк, донагиҳо ки аз Тоҷикистон оварда шуданд гузошта шуданд. ҳамзамон бонувони ҳунарманди тоҷик дастпухтҳои худ, шириниҳо, кулчаву нон, фатир, орзуқу чагалдаг ва ғайраро рӯи дастархон гузоштанд ки рамзи меҳмоннавозӣ ва муҳаббати миллати тоҷик мебошад. нӯшокиҳои хушмазза ва гуногунтамъи ширкати миллии сиёма ҳам пешкаши меҳмонон гардида аз ҷониби эшон ба маззаву сифати онҳо баҳои баланд дода шуд. дар маросими ифтитоҳи расмии намоишгоҳи миллӣ раиси маҷлиси миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ширкат намуда иброз доштанд ки Тоҷикистон ҳамчун сарзамини бостонӣ давоми ҳазорсолаҳо ҳамчун маркази муколамаи тамаддунҳо, зодгоҳи шоирони нобиға ва макони густариши анъанаҳои ҷовидона ба аҳли башар хизматҳои зиёде намудааст. бо қаноатмандӣ таъкид карда шуд ки Тоҷикистон макони ёдгориҳои мероси умумиҷаҳонии ЮНЕСКО, аз ҷумла шаҳраки бостонии Саразм, боғи миллии тоҷикон дар Помир, мамнунгоҳи бешаи палангон ва долони Зарафшонқароқум мебошад. дар идома барои иштирокчиён дар мониторҳои бузург зери мусиқии тоҷикӣ навори муаррифкунандаи таъриху тамаддуни бостонӣ, фарҳанги пурғановат, эҳёи ҳунарҳои қадимии мардумӣ, анъана ва арзишҳои волои маънавии миллати тоҷик ва шаҳодати ҳунармандию бунёдкорӣ, меҳнатдӯстию созандагӣ ва тамаддунофар будани миллати тоҷик бо забони англисӣ манзур гардонида шуд. In stadiums wide, where banners wave, the nation's youth are strong and brave. With every kick, with every throw, their will and pride begin to show. мудири барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид Айчим Стейнер аз ҷониби худ барои ташкили чунин ҳамоиши рангину зебо ба Тоҷикистон миннатдорӣ баён карда, афзуд ки созмони онҳо барои дастгирӣ ва ҷонибдории чунин иқдомҳои наҷибу талқинкунандаи зебоӣ, дӯстӣ, рафоқат ҳамеша омода аст. намоиши фарҳанги тоҷикон на танҳо фарҳангро муаррифӣ кард, балки аз имкониятҳои навини иқтисодию иҷтимоии Тоҷикистон гувоҳӣ дода, Тоҷикистонро ҳамчун як давлати орому осуда, дорои тамаддуни бой, таърихи ғанӣ, муосир ва пешрафта муаррифӣ намуд, афзуд Айчим Стейнер. иштирокчиёни чорабинӣ дар фарҷом аз эҳсосотҳои худ вобаста ба намоишгоҳи мазкур чунин ибрози андеша карданд. мо дар амрико ҳамеша дар ёди ватан ҳастем. аз чашмои ман ашк ҷорӣ шуд, чунки нафаҳмидам ки ин қадар ватанро ёд кардам. ҳамеша ба худаш рафта билетамро харида, худо хоҳад тобистон ҳатман аз дидори ватан мекунам. Было очень приятно встретить своих соотечественников. Хоть и мы живем за границей, все равно мы все время держим традиции наши и показываем своим детям наши традиции. Мы хотим, чтобы наши дети выросли в духе наших традиций и не забыли свой родной язык и традиции. Hi, my name is Selena. I am the team. ман бо тамошои ин зебогиҳо, ин ҳама таомҳои болаззат, мусиқии дилнишин, либосҳои рангин, ошиқи Тоҷикистон шудам. назди худ мақсад гузоштам ки ҳатман ба Тоҷикистон меравам.